дар ҳақиқат имрӯз шаҳри ҳисор ба мавзеъҳои таърихӣ ва ҷойҳои тамошобоб муаррифгари тоҷикон дар ҷаҳон ба шумор меравад, чунки ҳамарӯза ба ин мулки зебоманзар сайёҳони хориҷӣ ташриф меоранду бо фарҳангу маданияти тоҷикон ошно мешаванд. ба ҳамин хотир на танҳо атрофи шаҳр, балки ҳама ҷойҳои он бояд тозаву ороста бошад. ободу зебо гаштани шаҳри ҳисор ва ҳама ҷамоатҳои он аз талошҳои сокинон дарак медиҳад. дар баробари бунёди чандин иншооти таъйиноташон гуногун, пули даромадгоҳи шаҳр пурра таъмиру азнавсозӣ мегардад. бо даҳвои имсола барои корҳои ободонӣ, барои гузарондани корҳои ободонӣ, кабудизоркунӣ хеле мусоид омода истода аст. таи чанд ҳафтаи охир дар шаҳри ҳисор ин корҳо бо маром идома дорад. дар баробари кормандони соҳаи кишоварзӣ, кормандони соҳаи тандурустӣ, кормандони соҳаи маориф, соҳибкорон, кормандони соҳаи санъат ва инчунин ҳамаи аҳолии шаҳри ҳисор, хусусан дар ҷамоатҳои шаҳрики деҳот дар ин самт корҳои хеле назаррасро ба анҷом расонида истодаанд. дар ҳақиқат бо мақсади дар сатҳи баланд ва пуршукӯҳ истиқбол намудани ҷашнҳои миллии кишвар, сокинони шаҳри ҳисор бо рӯҳияи баланди ватандорӣ ба корҳои бунёдкориву созандагӣ камар бастанд. дар ин самт муассисаҳои манзилию коммуналӣ, хӯрамгардонию кабудизоркунии кӯчаву хиёбонҳои шаҳрро вусъат бахшида, парвариши гулҳоро нисбати солҳои қаблӣ ба 3 маротиба афзун намуданд. имрӯзҳо дар ҳудуди шаҳри ҳисор бевосита бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумати давлати шаҳри ҳисор корҳои ободонии созандагӣ бо маром идома дорад. дар давраи кабудизоркунии солҳои 2017 ва баҳори соли 2018 имрӯз дар шаҳри ҳисор, дар шоҳроҳи душанбеи турсунзода ва даромадгоҳи шоҳрои душанбеи ҳисор дар роҳи 27 километра зиёда аз 70 000 бех гулҳои садбарг кушонда шуданд. дар самти корҳои ободониву созандагӣ ва хӯрамгардонии ду шафати шоҳроҳ ва гулгашту хиёбонҳои шаҳр, сокинони ду шафати шоҳроҳ ва масъулини ҷамоатҳои деҳот низ кӯшиши зиёд ба харҷ медиҳанд, то дар шукуфоии шаҳри худ самгузор бошанд.